И если вдруг кто-то не понял, для вас объясняю еще раз. Смонтируем же потом, да? Як латифа: муаллим дар синф талабаро мега, ки як савол метим, кадоме ки бидона, як панҷ мегира. Саволам як ки ҳама чизи тезтарин дар дунё чия? Як талаба мега, ки ман медонам. Мега, номи чия? Мега, Карим. Кани гап зад, Каримҷон, но ҳама чизи тезтарин дар дунё чия? Мега, ки ана свет гирёнаш мегирӣ, тамоми дунё рӯшанӣ меша. Ҳамин хел нест, муаллим? Мега, биши. Ба як касе мега, муаллим, ҷавобата. Мега, номи чия? Мега, Шӯрат. Фамилия чия? Фамилиям Ханҷаров. Мега, хани, Шӯрат Ханҷаров, савола ҷавоб ша бугу. Мега, ки овоз, вақте ки дод мазанӣ, тамоми мардум мешнава. Мега, биши. Ба як талабага мега, ки муаллима, ҳамин савола ман медонам, ман ҷавоб ша бугум. Мега, номи чия? Мега, Илҳом. Фамилия чия? Фамилиям Пиёруев. Мега, ми фамилия бано ба рут монандӣ дора. Кани гап зад, чия ҳама чизи тезтарин дар дунё? Баъди Илҳом мега, ҳама чизи тезтарин дар дунё ишкамравай, ишкамдард, ишкамрав. Мега, ки аги ҷо фаҳмидӣ? Мега, ки муаллим, дин ҳами ишкамдард, ишкамрав қапидам, на успеди свет гирён карданӣ кардам, на успеди додзанӣ, ҳама ҷазир. Видео кадостаю, чай ин видео кадостай. Акай Ҳусена фарёд мекунам, хурдон ша мекана амира. Ине хатогии табиати сеюм вазай, ошибка природа меган. Инамяй вақте таваллуд шидага, белда гирифтаги, неми хеле бардоштага, мардум нигоҳ ки хатогии табиат. Тавба кардам, худо. Номи маҳалларо бинед: хуш омадед ба маҳаллаи Карим Девона. Як 20 сол ши ки ҳисоб мерам, ём нава мира аҳамият додум. Маҳаллаи Карим Девона. Ана биги, ман иншолло ягон қишлоқ соз кунам, Парвизи Девона номша кунам. Нормально. Выходи, Абубакар. Салому алайкум. Шукри. Сузаки, тинҷаки, хубаки, бе ҳама тарафа, бе ҳама каса. Ништяки, понятно. Гилда барои ракета, пахтунои тоҷик рекета, рост мегӯ. Ҳозирака да стройка ҷамъ бидестан, оиндаша президента. Салому алайкум. Ҳама каса, ҳама каса, ҳама бачаи тоҷик. Ёд кардум, ёд кардум ку, э хиртанӣ, ёд кардум ку, биги дега бугу. Э ҳайвон, дар хона свисток накаш, ақлдорӣ ё надорӣ, бефаросат. Крутоухуна Продакшн представляет. Фильм создан при поддержке начальника свежего воздуха и компании Мати Кто Мати. Я Мати Ункунти. В главных ролях Муроди Урод, Манучери Сабукпо, Вали Отвали Суши, Фарангиси Кунгис, Эухи Тепача, Бардин Далин Далин, Рухшонай Гузли, Карбони Красавчик Охото, Санати Гнат, Дилшоди Дамрасар, Шароми Дкуна, Шабози Бачабоз и другие. Фильм Метиреска. Скоро во всех радиостанциях страны. Давай поднимемся. Ты знал, да? This is my, this is my brother. My brother. I never forget. Turkish coffee. Where's coffee? One minute, one minute. Эй, сағиро, гӯш кунед, ман экзамен гузаштам. Эй, бе ягон су, бе ягон чӣ гузаштам. Короче, ман 6 гига интернет дорам. Фаромӯш набед, ки подписаться карда, лайк мондан. Тамошои барҳаво барои шумо. Ассалому алайкум, бародаро! Шумо границаи Россия, Қазоқистонро гузаштан мехоҳед, одами боваринок надорем. Пас мо ба шумо тавсия метаҳем ширкати Шамсиддина. Ширкати Шамсиддин зиёда ай 10 сол кору фаъолият дорад. Меай пеши хонатон мегира, мебаратон, меёрам, бо дар пеши хонатон мефурам. Мошинои комфортный, бародаро. Ай номи канали Мҷ Тҷ занг бизанем, 20% арзонтон мекунанд, яъне 20% скидкатон мекунанд. Ягон чизи нофаҳмо бошад, дар комментария бинависен. Боқӣ сарбаланди хонаобод бошед.